салом дӯстони азиз, худованд нигаҳбонтон боша бародарони меҳрубони ман. Як хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Москва дар ҷо шака? Дар Нижний Миячков, баъди Раменский, баъди Октябрьский, баъди Раменский, байни Домодедово Жуковский. Чанд сотиқай? 7.5 сотиқ замин доштаи. Хайна хонаоша мемонам, видеоша мемонам. Чи аст авҷа? Чӣ мегӯянд? Газу, свету, документош соз кардаги. Ҳама шароитош хуб. Я вагони дига хеле чӣ мегӯянд? Времени мондагиай хонаҳо уҷа стенаош ба пеноблок буда. Ба пеноблок соз кардагиай. Яъне ки нарх навоша 5.5 та мегӯянд. Хай бо чақчақ ҳам чуқчуқа мешавад. Яъне суҳбат мекунем. Ба он хотир ҳаракат кунед, кадмет мешавад. Вақт доре, сум доре. Иншаллоҳ занг бизанед, қатъи бародаро суҳбат кунед. Иншаллоҳ арзон мекунанд. Аммо хоҳиш мекунам бачаҳо ёш гуфтам гапо кадмет ки имкон надори вақти мақсад баъзе мазоқ мекунем ба рисм мебахши издиватсия чӣ меган? Асланбой чӣ меган? Издиватсия меган. Он тариф мекунанд. Вақти ёра нагири. Кадмет ки серьёзно харидани замини хуб, асфалти хуб. Худованд нигаҳдор, худованд ҳамата соҳиби хонаро дар кунад. дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. дӯстони меҳрубон, илтимос паҳнаш кунед то ҳамон одамои чӣ меган хонахар бубинанд, соҳиби хона шаванд. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ассалому алайкум. Апо акоҳо, ими хонаи имрӯзаи мо дар Нижний Миячкова ҳай. И як контейнерай. Мақсад и контейнерша хидмомондагием. Мисоли контейнерша ина хидмомондагием. 7 сотиқ заминай. Заминаш беҳтарин замини хуби ҳаворай. Хонаи имрӯза инами дар ҳамин ҳолат қарор дора. Яъне ки и хона ҳоли дуюм этажаш бардоштагӣ нестай. Якум этажша бардоштагием, дуюм этажаш мақсад ҳоли бардоштагӣ нестай. И инами чизое ки мақсад сименту, гипсоблоку ҳам хеле чизош ина ҳоли мақсад истодагиай. Усталбаш дар дурини хона мебиёя. Яъне 7 сотиқ заминай, ҳоли гирдаш забор надора. Хона инами хел сохтагӣ нимколаҳай. Яъне ки хона инами ҳозир дани время дар ҳамхели ҳолат бигем дар ҳамхели ҳолат ина қарор дора. Ина дар ҳамхели ҳолат қарор дора и хона. Яъне ки бояд ки иҷа кухни, иҷа туалета ванна бояд шавад, иҷа калидориш мешид, иҷаш кухниш мешид. Яъне ки инҷа як хонаи калони дига. Мақсад як хонаи калони дига. Бо дар дуюм этажаш яъне ки ду хонаи калони дига. Ина ҳама асбобош чизош, ҳоли гипсоблокош ҳам хеле чизош ҳоли мондагиянд. Яъне битонаш мустаҳкам рехтагиай. Мақсад ана и хона ҳоли недостроенная. То есть инами ҳозир иҷаш кухни, уҷаш ҳамом, туалет, иҷаш як хонаи мақсад ба васеи калон, яъне хонаҳои тоҷикӣ. Дуюм этажашда ду хонаи калони дига. Яъне ки ҳозирашда дар ҳамин ҳолат қарор дора. Яъне мо дар фурӯш мондагием ба хотири камтар проблема ҳай, мушкилие. Ба ҳамин хотир мо ҳоли ҳамина срочно дар фурӯш мондагием. Мақсад ки ягон акоҳоян, апоҳоян хонахаран, мақсад оиладоран, семейниҳои калонан, зиндагӣ мекунанд. Мақсад ки ҳамин хонара мо дар фурӯш мондагием ба хотири